эл классико ҳам гузашт ва реал мадрид бори дигар исбот кард ки ӯ ҳамчун як дастаи шоҳона ва пурқувват боқӣ хоҳад монд. тавре ҳамагон шоҳиди бозии шаби гузашта будем. ду дастаи испанӣ реал мадрид ва барселона як муборизаи бошиддатеро паси сар гузоштанд ки ин бозӣ дар хотири ҳама мухлисон боқӣ хоҳад монд. албатта бисёртар дар хотири мухлисони барселона. новобаста аз оне ки довар ноадолатӣ карду ду голро ба ҳисоб нагирифт, аммо мадридиҳо инро беҷавоб намонданд ва дарвозаи барселона ду голи заданд ки довар дигар ҳеҷ сабабе наёфт ки голҳоро бекор кунад. ламин ямале ки синни соли хурд дошт, аммо суханони бузург мегуфт, натавонист дар муқобили алваро карерас бозии хуб нишон диҳад ва дар охири бозӣ аз карвахал низ бисёр посухи хуб қабул кард. хулоса реал мадрид бо ҳисоби 2-1 бар зидди барселона пирӯзӣ ба даст овард ва дар таърихи футбол боз як саҳифаи нав илова шуд. бохти барселона аз реал мадрид.